Эй, ватан, ватан, бовар ки, як як ёд мекунам, бешӯхӣ. Э, чира гӯ, нахудшӯрак, нахудшӯракҳои рӯзои ид мерафтем хонаи амам, худо раҳмат кунад, кампири амамам беҳтарин кампир буда, ҳам қаззанаки хушрӯи сап сафеди бузбала буда. Михел бар рӯзои ид чӣ медод? Нахуджӯшак медод. Кӯдак будем, барои нахуджӯшак ду бор, се бор хонашон мерафтем. Нахуджӯшака медоданд, маззаи вай дига буд охи, вай дига, вай дига, вай ба ҳичи хеле, ба ҳеҷ гӯшту пушту, ба ҳеҷ чизи намебурд. Мезадем нахуджӯшаки маҳшара дар кисаҳо, либосҳои нав, рӯзои ид либоси нав мехаридан, гохе рӯз медохтем нахуджӯшака дар иси жвачкара мехоҳидем, анами қадари бағу чиғи немехи. Ҷавонӣ рафт.